ман имрӯз дар шабакаи иҷтимоӣ бо ном Миҷгона духтареро дидам, ки аз сокинон даъват карда мегӯяд, ки Одинаев Маҳмурод бо ҳамроҳии ҳамсари дуюмаш модари вайро куштанд. вақте ки ман бар хонаи аввали зани якуми Одинаев Маҳмурод рафтам, ба бачаи ӯ Одинаев Ҳоҷи Акбар даъватнома додам оиди барои хизмати ҳарбии сафарбар шуданаш. модари Одинаев Ҳоҷи Акбар телефон карда ба падари Ҳоҷи Акбар Одинаев Маҳмурод телефон карда дар ман дод телефона. вақте ки ман қатъи Одинаев Маҳмурод ҳамсӯҳбат шудам, Одинаев Маҳмурод гуфт, ки ман мухолифи давлатам, мухолифи қонунҳои амалкунандаи давлатам. чӣ писари маро шумо ба хизмати ҳарбӣ мебаред ва дар ӯ яроқ медиҳед? Одинаев Маҳмурод қонунҳоро эътироф намекунӣ ва аз худо наметарсӣ, ки модари инро ба ҳалокат расонда мурдаро тез гур кардед?